ғафур Раҳимов тоҷири маъруфи узбек ки дар рӯйхати сиёҳи Вазорати молияи Амрико қарор дорад иҷрокунандаи вазифаи президенти Анҷумани ҷаҳонии бокс ё The International Boxing Association шуд. Вай ба ин курсӣ баъди он нишаст ки рӯзи 27 январ Франко Фалчинелли аз мақоми президенти AIBA истеъфо дод. Ғафур Раҳимов ё Ғафур-бойбача ҳамзамон дар мақоми муовини президенти Федератсияи бокси Осиё кор мекунад. Интихоби раҳбари нави Анҷумани ҷаҳонии бокс дар иҷлосияи навбатӣ моҳи ноябри имсол сурат хоҳад гирифт. Қарор аст ин анҷуман дар Русия баргузор шавад. Ҳамон тавр ки вебсайти расмии Анҷумани байналмилалии бокс навишт, номзадии Ғафур Раҳимов ба мақоми иҷрокунандаи вазифаи президенти AIBA аз тарафи Федератсияи бокси Русия пешниҳод шудааст. Як манбаъ дар Федератсияи бокси Ӯзбекистон ба бахши ӯзбекӣ радиозудӣ гуфт ки онҳо низ аз номзадии Ғафур Раҳимов ҳимоят карданд. Аз соли 2006 то моҳи ноябри соли 2017 Чин Куову раҳбари Ассотсиатсияи ҷаҳонии боксро бар уҳда дошт. Тобистони соли гузашта аъзои раёсат ба ӯ бо далоили иқтисодӣ изҳори нобоварӣ карданд ва ҷояш Франко Фалчинелли интихоб шуд. Ғафур Раҳимови 67-сола аз соли 1998 узви раёсати Анҷумани байналмилалии бокс аст. Аз соли 2002 то 2012 муовини президенти ҳамин федератсия буд. Аз ӯ ки дар гузашта ҳамчун раҳбарони олами ҷиноии Ӯзбекистон ном бурда мешуд, охири соли гузашта ба рӯйхати сиёҳи Вазорати молияи Амрико ворид гардид. Вазорати молияи Амрико дар гузориши худ Ғафур-бойбача ва чанд нафари дигарро ба шустушӯи пул, ғасб, ришват ва тиҷорати маводи мухаддир айбдор намуд. 4 соли қабл нашрияи Новая газетаи чопи Москав низ бо такя ба маълумоти хадамоти махфии Русия навишт, нуфузи Ғафур Раҳимов дар соли 1990 ба сатҳе расида буд ки то 15% саноати пахтаи Ӯзбекистонро зери назорат дошт. баъди ба қудрат расидани Шавкат Мирзиёев дар соли 2016 номи Ғафур Раҳимов аз феҳристи афроди таҳти пайгарди Интерпол ҳазф шуд. Вай соли 2010 аз Ӯзбекистон берун рафта, гуфта мешавад дар Дубай зиндагӣ дорад.